نورسانی آینده کشور. قدم‌های استواری آنها در جاده پیروزی و امروز هم فتح کردن قله ظفر و مراد در میان 46 کشور قاره آسیا و راحت به مرحله نهایی چمپیونات جهان بار دیگر این گفته ها را ثابت می سازد. مردان برومند، افرادی که امروز احسن و آفرین هایشان میگوییم، حالا هم یک قدم دیگر، یک فرصتی خیلی کوتاه باقی ماند برای به میدان آمدن انا همان چهره های اصیل، همان افرادی که با دل میلیون ها نفر مردم شرفمندی فارس و تاجیک در تمام سیاره سعادت و پیروزی و ظفر آورد. شعله مهربانی ها را در قلب میلیون ها نفر مردم تاجیک. ассалому алайкум бинандагони арҷманд, дӯстдорон ва алоқамандони футбол. гузориши мустақими мо аз ҷараёни маросими истиқболи тими миллии наврасони то 16-солаи футболи кишвар дар варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе оғоз мешавад. аз якояки шумо даъват мекунем то ин ки дар назди экранҳои телевизиони худ нишаста аз ин маросими бошукӯҳи мутантан ки маросими истиқболи қаҳрамонони воқеии футболи имрӯз توجیک است یک جا با ما حلاوت برید. بینندگان ارجمند، طوری که بالاتر اشاره کردیم مراسم استقبال فوتبال بازان نورسی تو 16 ساله کشور که امروز توسط خط سیر الماتی دوشنبه چند دقیقه پیشتر از این ورود فرودگاه بین‌المللی پایتخت کشورمان شدند و پس از استقبال از جانب رئیس فدراسیون فوتبال تاجیکستان محترم رستم امامعلی و مراسم نشست مطبوعاتی که در یک جایگی با سرمربی زین‌الدین رحیموف و کاپیتان دسته امامعلی احمدخان صورت گرفت. نورسان فوتبال کشور توسط خیابان مرکزی پایتخت کشورمان با نزد مجسمه شاه اسماعیل سامانی آمدند و آنجا با риояи ҳамон анъанаҳои неки таърихиамон барои арҷгузорӣ ба поягузори нахустин давлати тоҷикбунёд исмоили сомонӣ гулчанбар гузоштанд ва баъдан роҳ пеш гирифтанд ҷониби варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе ки инҷо мухлисони ашаддии футболи кишвар, онҳое ки воқеан ҳам дилгармии зиёд доранд ба варзиши рақами яки сайёра дар ин варзишгоҳ ҷамъ омаданд то якҷо истиқбол гиранд ин қаҳрамонони миллатро. пас аз чанд лаҳза онҳо ба варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе ҳозир мешаванд. воқеан ҳам тоҷикистони соҳиби истиқлол ки аз нигоҳи замонсанҷии таърихӣ ҳанӯз ҷавон аст, дар тӯли 27 соли озодию ободӣ борҳо ҷавонмардони далеру шуҷоъ ва бонангу номусаш бо шумули паҳлавонони таҳамтан набардаш ва варзишгардухтарони зеби майдонҳои муҳташамаш дар бузургтарин арсаҳои варзишии ҷаҳон тавонистанд ба таври шоиставу арзанда аз миллати мо муаррифӣ намоянд. сарбозони фидокори футболи тоҷик борҳо дар сангарҳои сангини номҷӯӣ аз худ маҳорату малакаю азми қавӣ баҳри фатҳи қуллаҳои зафар муборизаи шадид бурда бошанд ҳам то расидан ба кӯи мақсуд гоҳе нафасе намерасиду дафъаи дигар нигоҳе ё қадаме. то фарорасии майдондориҳо дар мусобиқоти чемпионати осиё миёни футболбозони навраси то 16 сола ҳеҷ кас аз шумули футболбозони наврас гумонам карда наметавонист ки ба ин гуна дастовард мерасем ва хушбахтона мо тавонистем ба чемпионати ҷаҳон роҳ пайдо кунем. ва гуфтем ки то фарорасии майдондориҳо дар чемпионати осиё футболбозони навраси зери 16 солаи кишвар аз онҳо ҳеҷ кас ҳамин дараҷа муваффақиятҳоро шояд интизор набуданд, ҳатто бо шумули коршиносони соҳибтаҷрибаи ҳирфавии соҳа дар баробари мунтахаби зидахли тоҷикистон ҳатто дар беҳтарин ангораву пиндорҳои хеш ин гуна пирӯзиҳоро ҳадсу фол зада наметавонистанд. ҳоло ман риштаи суханро ба ҳамкори худ бобо холмуродзода медиҳам ки дар варзишгоҳ қарор дорад ва
биёед якҷо ибтидоуро гӯш мекунем ва баъдан гузориши худро идома хоҳем дод. дуруд ба тамошобинони телевизиони футбол. айни ҳол гузориши мустақими мо аз назди варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе манзури шумо гардида истодааст ва штавре ки мебинад айни ҳол футболбозони навраси 16 солаи Тоҷикистон ба вардишгоҳ омода истоданд ва бо як истиқболи хеле гарм мухлисон ва ҳаводорони футболи тоҷик ин рӯзро интизор буданд. Боло мо албатта якҷо бо мухлисон ва ҳаводорони футболи тоҷик шодишарики тими мунтахаби наврасони 16 солаи Тоҷикистон мешавем ва мебинем ки айни ҳол автобусе ки дар он тими мунтахаби наврасони 16 солаи Тоҷикистон қарор доданд дар назди вардишгоҳи марказии шаҳри Душанбе айни ҳол қарор дорад ва мутаваҷҷеҳ мешавем Зайниддин Раҳимов аввалин нафаре буд ки ҳоло вориди вардишгоҳ мешавад ҳамроҳ бо бозингарони тими мунтахаби наврасони 16 солаи Тоҷикистон ва айни ҳол бозингарони тими наврасони кишвар бо футболбозони бо маҳорат сармураббии тими мунтахаби наврасони Тоҷикистон ҳамчунин роҳбарияти даста нафарони масъул дар ҳамин назди майдон қарор доранд ва инҷо вардишгоҳи марказии шаҳри Душанбе қабои дона ба бар дорад ва имрӯз тамоми мухлисон ва ҳаводорони футболи тоҷик ин лаҳзаҳоро интизор буданд. Ва дӯстони азиз, мо айни ҳол вориди вардишгоҳ мешавем ва тими мунтахаби наврасони Тоҷикистон бо парчами миллии кишвар айни ҳол вориди вардишгоҳ мешаванд ва мебинем ки имрӯз вардишгарони тоҷик бо Анвар Мирзоев, Зайниддин Раҳимов ҳама инҳо нафароне ҳастанд ки айни ҳол дар назди вардишгоҳ қарор доранд. Парвизи Маҳмадамин. бисёри сипос мекунем Бобо Холмуродзода ва мо акнун мебинем ки ин варзишгарони навраси мо футболбозони то 16 сола бо қадамҳои ҳумоюнии худ вориди варзишгоҳи марказии пойтахти кишварамон мешаванд ва бубинед чӣ гуна истиқболи гарму ҷӯшон аз ҷониби ҳазорон мухлисоне ки имрӯз ташриф оварданд ба варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе то ин қаҳрамонони воқеии футболи кишварро истиқбол гиранд. Истиқболи воқеан ҳам шоиста онҳо арзандаанд дар чемпионати осиё ки байни футболбозони ҳамин сину сол баргузор мешавад. мо беҳтарин дастоварди тарихии худро дар кишвари Малайзия ба даст овардем. гарчанде ибтидо дар бозии нахустин он қадар натиҷаи қаноатбахш барои мо набуд, вале сар карда аз бозӣ бар муқобили мунтахаби ҷопон мо дидем ки ин футболбозони мо аз тими пешсаф, аз тиме ки дар осиё воқеан ҳам ба худ шояд ҳамто надошта бошад, аз ҷопон дар гурӯҳ имтиёз ситониданд, баъдан Таиландро 2-1 шикаст доданд ва ба даври чорякниҳоӣ баромаданд ва дар даври чорякниҳоӣ бар муқобили яке аз беҳтарин мунтахабҳо, мунтахаби Кореяи Шимолӣ ки дар даври гурӯҳӣ умуман ягон гол ба тури дарвозааш сар надода буд, мо рӯбарӯ шудем. Тавонистем ки дарвозаи онҳоро ҳам рахт накунем бо голи Рустам Соиров. гарчанде баъдан ҳисоб баробар шуд, вале дар иҷроиши силсила зарбаҳои пеналти мо боз ҳам ба худ ҳамто надоштем ва махсусан дарвозабони тими миллии мо ки аз 4 зарбае ки футболбозони Кореяи Шимолӣ иҷро карданд ҳар ҷой рӯи онҳоро самти иҷроишашро пайдо кард, аммо тавонист дутои онро бартараф кунад ва ҳамин кифоя буд ки мо ба даври нимниҳоӣ бароем. ва сипас рақиби дигар ин Кореяи Ҷанубӣ буд ки онҷо ҳам бар муқобили яке аз мунтахабҳои пештози дигари осиё мо баробар бозӣ кардем. дар дақиқаи дуюм тавонистем бо голи Озодбек Панҷиев ҳисобро кушем ва сипас дар иҷроиши зарбаҳои пеналти боз ҳам маҳорати болои дарвозабони мо Муҳиддин Ҳасанов боис бар он шуд ки мо ба финал бароем. дар финал бо ҷопон баробар бозӣ кардем. аз ҳама лиҳоз, аз нигоҳи ба вуҷуд овардани вазъиятҳои хавфнок, идора кардани туп, гӯем дигар шеваву шигирдҳои футболӣ, вале чӣ илоҷ вақти футболӣ насиби мо набуд ки дар финал ноком шудем. аммо бинандагони арҷманд, ин қадаме ки футболбозони мо гузоштанд дар чемпионати осиё воқеан ҳам шоистаи таҳсину ифтихор аст. онҳо воқеан ҳам арзандаи анамин гуна истиқболи мутантан ба ҳисоб мераванд. ва акнун мебинем тими миллии наврасони то 16 солаи футболи кишвар баъд аз гузашти боз 12 сол рохати иштирок дар чемпионати ҷаҳонро ба даст овард. соли оянда, соли 2019 дар кишвари Перу марҳилаи ниҳоии чемпионати ҷаҳон байни футболбозони то 19 сола то 17 сола албатта баргузор мешавад ва онҷо наврасони футболи мо дар баробари се мунтахаби дигари осиё, ҷопон, Австралия ва Кореяи Ҷанубӣ аз осиё намояндагӣ мекунанд. ҳоло ҳамкори мо ишора мекунанд ки омода ҳастанд баҳри робита бо мо ва мо риштаи суханро боз ҳам ба Бобо Холмуродзода медиҳем. марамат.
дар ҳақиқат варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе қабул идона ба бар дорад ва имрӯз мухлисоне ки дар варзишгоҳи марказӣ ба хотири дастгирии тими мунтахаби наврасони 16 солаи Тоҷикистон омаданд, имрӯз хушҳол ҳастанд. Ва айни ҳол дӯстони арҷуманд, мо дар пушт бозингарони навраси 16 солаи Тоҷикистон мебинем ки ба ин варзишгоҳ меоянд ва мо имкон дорем ки айни ҳол бо сармураббӣ ё худ бозингарони тими наврасони Тоҷикистон ҳамсӯҳбат бишавем ва мебинем ки айни ҳол бозингарони тими навраси кишвар ба хотири тарғиб ва умуман бо мухлисон робита доштан дар ин варзишгоҳ қарор доранд ва айни ҳол Зайниддин Раҳимов ҳамчунин Сафарали Раҳмов ду нафаре ки дар тими мунтахаби наврасони Тоҷикистон айни ҳол саҳми арзанда гузоштанд, ҳоло дар ҳамин майдон қарор доранд. Ва дӯстони азиз, айни ҳол мо имкон дорем бо мураббиёни тими мунтахаби футболи наврасони Тоҷикистон ҳамсӯҳбат шавем ва ин Зайниддин Раҳимов аст, нафаре ки барои тими мунтахаби наврасони Тоҷикистон корҳои назаррасро анҷом додааст. Имрӯз шуморо чӣ эҳсосоте фаро гирифтааст дар ҳамин майдон дар пойтахт Тоҷикистон шаҳри Душанбе? мо хеле фахр мекунем, хеле хурсандем ки дар Душанбе моро пешвоз гирифтесан. Раҳмати калом ба ҳама мухлисо, ба ҳама ҷо ки моро омада пешвоз кард дар ин марказ, на фақат дар аэропорт, дар Сомониён, дар стадион. Ва умуман ин натиҷае ки дастаи шумо нишон дод дар таърихи футболи Тоҷикистон бенадид аст. Хуб, ва ин муваффақиятҳо, ин пирӯзиҳо чӣ гуна барои дастаи наврасон даст дод? ногуфтанӣ фикр мекунам ин ғалабае аст ки дар ҳақиқат тамоми мардуми тоҷик онро интизор буданд ва билохира дастаи шумо ин натиҷаро нишон дод. Ташаккур мегӯем ва шумо ва ҳатман боз суҳбат анҷом хоҳем дод. Парвиз Мамадамид, бисёр сипос мекунем. Воқеан пас аз бозӣ бар муқобили мунтахаби Кореяи Ҷанубӣ ки дар даври ним ниҳоя анҷом ёфту, мо ба финал баромадем. Ситоди мураббиёни мунтахаби кишвар изҳори сипос кардан ба роҳбарияти олив кишвар, махсусан ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ба хотири он ҳама шароитҳои хубе ки дар кишвари мо давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ ба вуҷуд оварда шуд. Ба роҳбарияти Федератсияи футболи кишвар ки ин гуна дастовардҳои хуби варзишро мо тавонистем ба даст орем. Умуман солҳои охир агар муқоиса кунем, дар кишвар варзиши рақами яки сайёра воқеан ҳам ба таври бесобиқа рушд карда истодааст. худи қабули барномаҳои зиёди рушди футбол дар кишвар ки ду марҳила аллакай қабул карда шуд, солҳои 2012-2016 ва 2017-2021 ки пеш аз ҳама ба рушду ривоҷ ва равнақи варзиши рақами яки сайёра равона шудааст ва баъдан бунёди академияи футболи кишвар, инчунин қабули барномаи стратегии рушди футбол орзу 2026 ки дар назар дорад дар ҳамин марҳила мо ба даври ниҳоии чемпионати ҷаҳон бароем. Ва бубинед дар маркази майдон футболбозони навраси мо инҷо тӯбҳоро ба дасти худ гирифта ба ҷониби роғибону алоқамандони футболи меҳан ки хело ҳам шуморашон зиёд аст, имрӯз дар варзишгоҳ баҳри истиқболи сазовор омаданд, ба онҳо тавассути зарбаи пой тӯброҳҳоро ирсол мекунанд ва ин як армуғон, як тӯҳфаи арзанда аст аз ҷониби анамин қаҳрамон писарони футболи меҳани кишварамон. Бошад ки доимо ҳамин тавр бошад. Онҳо дар тамоми мусобиқоте ки иштирок мекунанд бо сари баланд, бо муваффақият, бо баланд бардоштани парчами миллии кишварамон ба ватан баргарданд ки ин обрӯ ифтихори ҳар як сокини воқеан ҳам меҳандӯсту миллатпарвари кишвари худамон ба ҳисоб хоҳад рафт. Ва бубинед ин ғунҷаҳои навраси футболи кишвар ба таври бесобиқа дар чемпионати Осиё ҳунарнамоӣ карданд ва ҳоло коргардон боз ҳам ишора мекунанд ки ҳамкасби мо омодааст барои бори дигар дар робита будан бо мо. Марамат. дӯстони азиз, дар назди ман яке аз он нафарони айни ҳол қарор дорад ки бо дастбанди капитанӣ дар бештари бозиҳои тими наврасони 16 солаи Тоҷикистон дар ин мусобиқот иштирок кард. Ин Эмомалӣ Аҳмадхон аст, нафаре ки дар муваффақияти тими наврасони Тоҷикистон саҳмаш беандоза аст. Эмомалӣ, имрӯз шуморо чӣ эҳсосот фаро гирифт? Истиқболи бениҳоят гарм буд дар шаҳри Душанбе. мо аввалан аз номи ҳамаи даста ҳамин мухлисонро ҳазорон маротиба ташаккур мегӯем, чунки ба ин боду ҳавои хунук дар ин борон
نگرانی‌ها نگاه نکرده، هم در فرودگاه هم در نزد اسماعیل سومانی و هم در این میدان ما رو اومده دستگیری نمودن. هزاران مرتبه تشکر همین مخلصان میکنیم. این نه تنها غلبه ما، نه تنها خرسندی ما، بلکه این خرسندی تمام تاجیکستان اینما میباشد. امام علی در حقیقت هم پس از نخستین بازی که با حساب 6-2 با فایده مالزیا بود، بسیاری ها باور نداشتند که تیم نورسان تاجیکستان از گروه میبرد یا جایزه دار میشود. شما همچون کاپیتان چگونه همین لحظه ها رو با یاد میارید؟ ما وقتی که با حساب 6-2 وقتی که از منتخب مالزیا مغلوب شده بودیم، ما نیز بازیگران از خود نه اونقدر باوری داشتیم، چون که بازی دوم ما با دسته ژاپن که یکی از دولت‌های پرقوت‌ترین چیزی که به شما معلوم بود سزاوار جای یکم شدن و رحمت به مربیان میگویند که ما رو سرجم نمودن، یک جای با همین بازی با دسته ژاپن ما رو تیار کردن و همین طور ما با ژاپن مساوی و بازی سوم تایلند رو غلبه کردیم و از گروه برآمدیم. همین طور نتوانستیم که همون کوبک آسیا رو با همین تاجیکستان، با همین وطن و با همین مخلصان هم نتوانستیم آورده، اما همین جای دوم رو آوردیم. بخشش که جای دوم رو آورده، جای دوم اومدیم و نه کوبک رو آوردیم. تشکر زیاد امام علی احمد خان. دوستان عزیز، کاپیتان تیم منتخب نورسان 16 ساله تاجیکستان امام علی احمد خان بود که عین حال از خاطرات خود از مسابقات چمپیونات آسیا با ما و بیننده های تلویزیون فوتبال گفت و عین حال تنتنه در ورزشگاه مرکزی شهر دوشنبه با مردم است. мавзӯъ ва масъалаи рушди футбол дар кишвар ҳамеша мавриди таваҷҷӯҳи махсуси ҳукумати кишвар, алахусус асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад бо мақсади тақвияту тавсеяи фаъолияти сохторҳои давлатӣ дар самти ташкили футбол ва рушди босуръату оммавигардонии он дар шаҳру ноҳияҳои кишвар ҳамасола чорабиниҳои дар кори роҳандозӣ карда мешавад. ҳукумати мамлакат футболро яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии кишвар шумурда баҳри оммавӣ гардонидани он ва ҷалби аҳолӣ бо мақсади таъмини оммавияти он қадамҳои устувор мегузорад. таи чанд соли охир дар мамлакат варзишгоҳҳо ва майдончаҳои марбутаи зиёд сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. худи ҳамин сол дар маҳаллаҳои гуногуни пойтахти кишварамон бунёди 90 майдончаи футболӣ дар назар аз соли гузашта бошад. дар пойтахт 70 майдончаи варзишӣ сохта ба истифода дошт шуд. ҳамчунин дар минтақаҳои дигари кишварамон дар шаҳру ноҳияҳо низ майдончаҳои гуногуни футболӣ сохта ба истифода дода мешаванд ки он ҳам дарак аз гӯем таваҷҷӯҳи хоса ба рушди ин намуди варзиш аст. хуб, ҳоло боз ҳам суханро мо ба ҳамкорамон бобохол муродзода медиҳем. марҳамат. در حقیقت هم امروز دستگیری مخلصان در ورزشگاه مرکزی شهر دوشنبه بین‌المللی زیاد است و این حال در نزد ما مربی دسته منتخب نورسان تاجیکستان سابق بازیگر تیم ملی سپان خوجامov قرار دادند. این غلبه، این پیروزی برای دسته نورسان، برای عموما ستاد مربیان مبارک باشد. شما چگونه خاطرات دارید از این مسابقات باشگاهی آسیا؟ تشکر زیاد. بار دیگر تمام مردم تاجیکستان رو با این گویم که با پیروزی با این غلبه تبریک میگم و یک بار دیگر ما شاهد همین شدیم که ما تقریبا میدونستیم که مخلصان ما را دستگیری میکنن، لیکن یک بار دیگر با تشکر زیاد گفتنی هستم با مخلصان خود که با مخلصان فوتبال تاجیک که با همین هوای خنک نگاه نکرده اینقدر هزارها مخلصا با میدان آمدن و برای تبریک گفتن تیم نورسان. این یک شادی است، یک خرسندی است و گفتنی هستم که مردم ما، مردم خلق تاجیک فوتبال را دوست می‌دارد و با یگان چیز نگاه نکرده اینقدر خلق جمع شده است برای نورسان رو یعنی دستگیری کردن، پیشواز گرفتن. بعد از نام خودم، از نام تمام بازیگران، از تمام مربیان مخلصان فوتبال تاجیک رو تبریک میگم. این غلبه نه فقط غلبه تیم نورسان است، یعنی غلبه تمام مردم تاجیکستان است و ما آرزو داشتیم که در فینال جام آسیا بازی کنیم و
фақат ба ҷоми ҷаҳон гирифтем ва мо фикр мекунем ки дар оянда бозиҳои хуби худро дар арсаи байналмилалӣ нишон диҳем. Вале мо ҳам бовар дорем ва ба дастаи мунтахаби наврасони 16 солаи Тоҷикистон барои иштирок дар чемпионати Осиё барор мехоҳем. Ташаккури зиёд дӯстони азиз, Субҳон Хоҷамов буданд мураббии дастаи мунтахаби наврасони 16 солаи Тоҷикистон ки фикру андешаи худро ба мо гуфтанд ва мо бовар дорем ки боз ҳам дастаи мунтахаби наврасони 16 солаи Тоҷикистон пас аз омодагиҳои ҳамаҷониба пас аз як сол Тоҷикистонро дар чемпионати ҷаҳон байни футболбозони то 17 сола бо сари баланд муаррифӣ мекунанд. бисёри сипос мекунем ба якояке аз ситоди мураббиёни мунтахаби кишвар ки бо роҳбарии Зайниддин Раҳимов ин гуна дастоварди бузургро ба даст оварданд ва бинандагони арҷманд акнун наврасони тими то 16 солаи футболи кишвар ҷойҳои худро дар варзишгоҳ ишғол мекунанд. Воқеан ҳам онҳо дар ин ҷода яъне расидан ба ҳадафҳои бузург дар футболи кишвар гуфтем ки қадамҳои бузург гузоштанд. Имрӯз онҳо чунин дастоварди намоёнро дар тарихи футболи кишвар карданд ки бо ҳарфҳои зарин албатта дар идома навишта мешавад ва бо гузашти 10 солаҳо мо ҳатман аз ин қаҳрамон писарони футболи меҳан бори дигар ба таври бисёр хушнудиву гӯем бо як фараҳ аз онҳо ёдоварӣ мекунем ва якояки онҳоро бо ин муваффақият аъзоёни хонаводаашонро бо ин гуна дастовард аз номи худ аз номи роҳбарияти шабакаҳои телевизионии варзиш ва футбол аз ҳамин халқ табрик мекунем. Воқеан ҳам ин дастоварде буд ки мо дар интизори он будем ва дар роҳи расидан ба ин гуна ҳадафҳо бисёр заҳматҳои зиёд кашида шуд. Имрӯз дар футболи муосир бидуни доштани заминаи даркорӣ ба дастовардҳои бузург расидан ғайриимкон мебошад. боиси хушнудист ки соли гузашта Тоҷикистон макони баргузории 5 мусобиқоти байналмилалӣ интихоб шуда буд дар баробари марҳилаҳои интихобии чемпионати Осиё. Инчунин рӯйдодҳои дигар низ баргузор шуданд ки ҳамин заминаи муваффақияти футболбозони кишвар ҳам гардид. таваҷҷӯҳи якояк шумо сипос мекунем.